сархати хабарҳо. қоидаҳои нав барои сарбозии хатмкунандагони донишгоҳҳо. Somon Air парвозҳояш ба Қазоқистонро зиёд мекунад. вазири умури хориҷии Ӯзбекистон барканор шуд. салом бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва барномаи навиди бомдодиро тамошо доред. имрӯз панҷшанбеи 28 апрел аст. донишҷӯёни донишгоҳҳои Тоҷикистон ки бояд дар сафи артиш хизмат кунанд, имкон доранд пеш аз муҳлат имтиҳони давлатӣ супоранд. ин тасмим дар пайи ирсоли як нома аз тарафи вазири маориф ба донишгоҳҳо сурат гирифтааст. дар вазорати маориф ва илми Тоҷикистон фиристода шудани чунин нома ба донишгоҳҳоро тасдиқ карданд. дар номаи ирсол шуда ба муассисаҳои олии кишвар гуфта мешавад ки тартиби муқарраршуда барои гузарондани имтиҳонҳои хатми пеш аз муҳлат ва аттестатсия ба донишҷӯёни курсҳои 4 ва 5 ки мехоҳанд дар сафи артиши Тоҷикистон хизмат кунанд дахл дорад. бархе аз донишҷӯён низ ба радиои Озодӣ навиштанд ки дар баъзе донишгоҳҳо барои хатмкунандагон пешниҳод шудааст ки ба имтиҳони давлатии онҳо баҳои аъло гузошта мешавад, аммо бар ивази онҳо бояд ба хизмати ҳарбӣ бираванд. ҳамчунин бар ивази хизмати 10 моҳа ваъда шудааст ки ин ҷавонон ба магистратура бепул қабул шуда, ҳамчунин ҳуҷҷати ронандагӣ низ хоҳанд гирифт. аммо маъмурияти муассисаҳои олӣ дар ин бора изҳори назар накарданд. бар асоси қонуни нав дар Тоҷикистон хатмкардаҳои донишгоҳҳо барои 1 сол ба хизмати ҳарбӣ ҷалб карда мешаванд. ҳамчунин даъватшавандаҳо метавонанд бо пардохти 25200 сомонӣ ба давлат дар тӯли 1 моҳ аз омӯзишҳои низомӣ гузашта соҳиби билети ҳарбӣ шаванд. ҳар сол дар Тоҷикистон 2 маротиба дар баҳору тирамоҳ даъвати ҷавонон ба артиш сурат мегирад. дар ҳар мавсим ҳолатҳои маҷбурии ҷалби ҷавонон ба артиш расонаӣ мешавад. шуруъ аз 2 май ширкати ҳавопаймоии Somon Air шумори парвозҳоро ба хатсайри Душанбе Алмато ва баръакс аз он ҷо зиёд мекунад. ҳамин тавр дар як ҳафта ба ин самт 2 парвоз анҷом дода мешавад. хадамоти матбуотии ин ширкат хабар додааст ки парвозҳо рӯзҳои душанбе ва чоршанбе иҷро карда мешаванд. барои парвоз ба Алмато мусофирон бояд маълумотномаи ПЦР-тестро бо натиҷаи манфӣ сироят аз COVID-19 бо забони русӣ ё англисӣ пешниҳод намоянд. барои кӯдакони синни то 5 сола маълумотнома талаб намешавад. дар сомонаи расмии ширкати Somon Air арзиши билет ба хатсайри Душанбе Алмато дар рӯзи 2 май 192 евро баробар ба 2558 сомонӣ ва Алмато Душанбе 66 евро яъне 879 сомонӣ зикр шудааст. то ин замон ҳар ҳафта ширкати Somon Air рӯзи чоршанбе ва Air Astana рӯзи якшанбе бо хатсайри Душанбе Алмато Душанбе як парвозӣ анҷом медоданд. вазорати умури хориҷии Ӯзбекистон хабар дод ки Абдулазиз Комилов бо сабаби гузаштан ба кори дигар аз раҳбарии ин ниҳод барканор карда шудааст. сухангӯи раиси ҷумҳури Ӯзбекистон Шерзод Асадов гуфтааст, Комилов муовини котиби шӯрои амнияти назди президент дар умури сиёсати хориҷӣ ва амният таъин карда шуд. пештар манобеъ дар Тошканд гуфта буданд ки Комилови 74 сола ба хотири изҳороташ дар бораи мавқеи Ӯзбекистон нисбати вазъи Украина аз мақомаш истеъфо додааст. вай бори охир дар мазҳари ом рӯзи 17 март ҳозир шуда буд. он замон Комилов мавқеи Ӯзбекистонро дар баробари вазъи Украина шарҳ дода буд. мақомоти Туркманистон гуфтанд ки ба Украина кӯмаки башардӯстона мефиристанд. бино ба иттилои вазорати корҳои хориҷии Туркманистон, кӯмаки башардӯстона дар давоми чанд рӯзи боқимондаи моҳи апрел ирсол хоҳад шуд. вазорати хориҷии Туркманистон гуфтааст ки кӯмаки башарияш аз дору ва дигар дастгоҳҳои табобатӣ иборат аст. дар расонаҳои Туркманистон вазъи атрофи Украина ҳамлаи Русия ба он кишвар инъикос намешавад. мақомоти Туркманистон талош доранд ки робитаҳоро бо Русия нигоҳ доранд ва тақвият бахшанд. дар моҳи Рамазон ташкили ифторҳои ҷамъиятӣ ва ё ифтор барои мусалмонон дар масҷидҳои Иёлоти Муттаҳида як амали муқаррарӣ аст. аммо аз замони сарзадани пандемияи коронавирус тақсимоти ғизо тавассути мошин маъмул шудааст. хабарнигори Садои Амрико ба яке аз марказҳои исломии Вирҷиния рафтааст ки дар он ҷо ҳамарӯза барои садҳо нафар ифтор ташкил мешавад. гузоришро ҳамкори мо Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунад. маркази ҷамъиятии исломии Дор ал-Нур дар Манасаси аёлати Вирҷиния ҳар рӯз барои тақрибан 800 мусалмони рӯзадор ифтор баргузор мекунад. тайёр кардани ғизо барои ин миқдор рӯзадорон кӯмаки гурӯҳи ихтиёриёнро талаб мекунад,
то ки вақт ва нерӯи худро барои ёрӣ додан ба ниёзмандон сарф намоянд. мо дар давоми тамоми моҳи рамазон бо вуҷуди он ки кори доимии худро дорем ҳамчун ихтиёрӣ фаъолият мебарем. номгӯ ва ё менюи хӯрокҳо ҳар рӯз гуногун аст. баъзе рӯзҳо мо бирёнӣ, баъзе вақт нахуд, самбуса ва ё мурғ омода мекунем. Як нафар тамоми мо бо мурғи хом таъмин мекунад, дигаре ҳанут, биринҷ ва ё нахудро дар ихтиёри мо гузоштааст. хонандагони мактабҳои маҳаллӣ баъди омода шудани хӯрок дар бастабандӣ намудани он кӯмак мерасонанд. онҳо мегӯянд ризокориашон боиси болидарӯҳии онҳо низ мешавад. мо имкон дорем ки дар ин маркази исломӣ ҳамчун ихтиёрӣ фаъолият карда соатҳои хидматрасониамонро зиёд намоем ва умедворем шонси гирифтани маълумоти олиро ба даст дорем. кори ризокорӣ барои шахс баракат меорад. ман дар ҳамсоягӣ зиндагӣ мекунам ва ба ин марказ одатан барои намозхонӣ омада дар ин бора огаҳӣ ёфтам. вақте шумо рӯзи касеро хуш мекунед бароятон эҳсоси аҷибе мебахшад. ба гуфтаи ихтиёриёни дигар дар моҳи рамазон ифтори якҷоя анъана аст. тақсим кардани таом ва хӯрдани якҷоя равиши исломист. ба қавли ташкилкунандагони ифтор, пандемия сабаб шуд ки ғизо барои ифтор бо мошин расонида шавад. вақте пандемияи COVID-19 авҷ гирифт, мо ғизоро ба хонаҳои мардум мебурдем. аммо ҳоло бештари муштариён худашон меоянд. вале агар нафари маълул бо мо тамос гирифта бигӯяд ки хӯрок лозим аст, мо барояш мерасонем. дар ин маркази исломӣ ки аз ҳисоби хайрия ва сарпарастон маблағгузорӣ мешавад, ҳамарӯза садҳо нафар аз мусалмонони қишрҳои мухталиф хӯроки ифторӣ мегиранд. дастаи истиқлоли тоҷикистон дар даври охирини мусобиқаи гурӯҳии лигаи қаҳрамонҳои осиё дар минтақаи ғарб тими шарҷаи имороти муттаҳидаи арабро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. бозии қаҳрамони тоҷикистон истиқлол бо раҳбарии сармураббӣ Виталий Левченко муқобили Шарҷа шаби 27 ба 28 апрел дар шаҳри Риёзи Арабистони Саудӣ дар варзишгоҳи байналмилалӣ ба номи Шоҳ Фаҳд баргузор шуд. голҳои легионерҳо Эрик Бокум ва Владислав Касминин ба истиқлол 3 имтиёз овард. ин аввалин пирӯзии истиқлол баъди 5 бохти пайҳами даста дар мусобиқаи гурӯҳии лигаи қаҳрамонҳои осиё ба шумор мерафт. футболбозони тоҷик ки бо 3 имтиёз дар ҷадвали гурӯҳи А дар ҷои охирин қарор гирифтанд, аз ҳаққи ширкат дар даври 8-ягниҳоии мусобиқа маҳрум шуданд. бахши як рӯзи таърихро ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 28 апрелро фаро мегирад, ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад. 28 апрели соли 2004 парлумони Тоҷикистон конвенсия ё эъломияи байналмилалии мубориза бо маблағгузории терроризмро ба тасвиб расонд. ҳадафи ин санад назорати сахт аз гардиши пул ва доду гирифтҳои пулӣ дар бонкҳои кишвар ва пешгирӣ аз эҳтимоли маблағгузорӣ шудани амалиёти харобкоронаи террористӣ мебошад. мунаққидон мегӯянд бо истифода аз чунин меъёрҳо ҳукумати Тоҷикистон даст ба саркӯби мухолифонаш мезанад. рӯзи 28 апрели соли 2021 дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон муноқишае сар зад ки натиҷаи боло рафтани таниши навбатӣ бар сари ҳал ношуда мондани баҳсҳои марзии миёни ду кишвари ҳамсоя будааст. дар натиҷаи ин низоъ ки аз назари вусъати хушунатҳо бесобиқа буд, аз ҳар ду тараф 55 нафар куштаву наздики 300 нафар захмӣ шуданд. ҳарду ҷониб ҳамдигарро дар сар задани низоъ гунаҳгор мекунанд. ин низоъ буҳрони марзии миёни ду кишварро амиқтар кард, ҳарчанд ҳукуматҳо гуфтанд гуфтушунидро барои ҳалли баҳсҳои марзӣ идома медиҳанд. 28 апрели соли 1945 ҳунарпешаи театру синамо Қиёмиддин Чақалов таваллуд шудааст, ки дар 75 соли умраш бештар бо иҷрои нақшҳои мазҳакавиаш маъруф гардид. аксар вақт дар саҳнаи театри драмавии ба номи Лоҳути кор карда, дар намоишномаҳои мисли Исёни арӯсон, Ҷияни хира, Рӯдакӣ ва даҳо дигарҳо нақш офаридааст. барои доираи васеи тамошобинон бо иҷрои нақшаш дар намоишномаҳои калони телевизионӣ мисли Садо аз тобут ошно аст.
خرب روبل روسی در برابر پول ملی سومونی نسبت روز گذشته در بانک‌های تجارتی به تغییر باقی مانده است. صبح امروز در بانک‌های تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسی را از 153 تا 155 سومونی عوض می‌کنند. خرب 100 دلار آمریکایی نسبت هفته گذشته کمی پایین رفته برابر 1220 تا 1245 سومونی است. اما خرب رسمی مقرر کرده بانک ملی برای امروز 28 اپریل چنین است. بیننده های عزیز، شما نویدی بامدادی را تماشا کردید. مطلب های از این بیشتر را در وبسایت رادیو آزادی و هم صفحه های آن در شبکه‌های اجتماعی پیگیری کنید. تا صحبتی دیگر، خیر.